тоҷикистон ба сабқати ҷаҳонии истихроҷи металлҳои нодир ворид шуд ва фаъолона дар ҷустуҷӯи конҳои оянда аст. Ҳарчанд дар дохили кишвар қариб тамоми элементҳои ҷадвали Менделеев мавҷуд аст, истихроҷи танҳо як номгӯи захираҳо фоидаовар ҳисобида мешавад. Пеш аз ҳама ин сурма, ки барои саноати мудофиа ашёи хоми бениҳоят арзишманд ба ҳисоб меравад. Аз рӯи захираҳои ин намуди канданиҳои фоиданок Тоҷикистон яке аз ҷойҳои намоёнро дар ҷаҳон ишғол мекунад, аммо барои кишвар металли литий аҳамияти камтар надорад, ки ширкатҳои бузурги истихроҷи маъдан дар ҷаҳон барои он шикори ҳақиқӣ оғоз намуданд. Литийро аллакай тиллои нав меноманд, ки сабаби ин ҳама болоравии афзалияти нархи он дар солҳои гузашта буд, ки бештар замони истихроҷи нобасомони тиллоро ба хотир меорад. Танҳо таҳлили ин рақамҳо кофист. Дар аввали соли 2021 дар охири соли 2022 арзиши биржавии литий боло рафт. маҳз Чин пешниҳоди ин раванд мебошад ва истеҳсолкунандаи асосии мошинҳои барқӣ низ Чин мебошад. Ҳамин тавр, агар ба маълумоти идораҳои Чин бовар кунем, дар соли 2021 дар Чин 3,4 миллион нақлиёти сабз фурӯхта шудааст. Маҳз барои онҳо батареяҳо бо литий лозиманд. Вобаста ба намуд ва сохтанашон аз 7 то 10 килограмм литий барои як батарея аст. Дар соли 2022 дар Чин нисбат ба соли 2021 130% зиёдтар батарея истеҳсол карда шудааст.